ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. متوجه باشید به برنامه اطلاعاتی اخبار از تلویزیون تاجیکستان که مستقیما از استودیوی مرکزی تلویزیون تاجیکستان منظوری شما می‌گردد. барои иҷрои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон бо рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ ва соҳилмустаҳкамкунӣ шинос шуд. гузориши ҳамкорони мо. нахуд сарвазири мамлакат қоҳир расулзода дар шаҳри нурак бо ҷараёни корҳои бунёдкориву ободонӣ ки ба истиқболи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ва сисолагии истиқлолияти давлатӣ идома дорад шинос шуд. ба ифтихори сисолагии истиқлолияти давлатӣ ва бо мақсади беҳтар намудани инфраструктури деҳот ва шаҳр дар маҷмӯъ дар шаҳри нурак сохтмони 179 иншоот ба нақша гирифта шудааст. аз ин шумора то имрӯз 5 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст ва то ҷашни наврӯз 10 иншооти дигар ба истифода дода мешавад. сарвазири мамлакат аз масъулони вилоят ва шаҳри нурак талаб намуданд ки тибқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон корҳои ободонию бунёдкориро тақвият бахшанд. ҳамчунин сарвазири мамлакат дар шаҳри нурак бо фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва нерӯгоҳи барқи обии нурак дидан карданд. имрӯзҳо дар коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии ҳудуди шаҳри нурак аз ҷониби мутахассисон бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ маҳсулоти гуногун истеҳсол карда мешавад ва дар доираи ҳадафи чоруми ҳукумати мамлакат саноатикунонӣ бо суръат таъмини пешрафти бештари истеҳсолот ба нақша гирифта шудааст. нерӯгоҳи барқи обии нурак бошад солҳои 70-уми асри гузашта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда бо сабаби фаъолияти тӯлонӣ ба таъмир ниёз пайдо карда буд. таъкид кардан ба маврид аст ки бо дастгирӣ ва талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади таҳкими истиқлолияти энергетикӣ солҳои 2015-2016 асоснокунии техникӣ иқтисодии лоиҳаи таҷдиду навсозии нерӯгоҳи барқи обии нурак ва беҳтарсозии сади он омода карда шуда дар 2 марҳила давоми 10 сол татбиқ карда мешавад. сипас ҳайати ҳукумати мамлакат бо рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва омодагӣ ба мавсими нави обёрӣ дар ноҳияҳои фархор, мир Саид Али Ҳамадонӣ, Восеъ ва шаҳри Кӯлоб шинос шуданд. зимни шиносоӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб таъкид шуд ки айни замон бо ҷалби техникаву механизмҳои соҳавӣ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷалби сармоягузориҳо дар ноҳияҳои фархор, мир Саид Али Ҳамадонӣ, Восеъ ва шаҳри Кӯлоб идома доранд. сарвазири мамлакат қоҳир расулзода бо истифода аз имконоти мавҷуда коргарону мутахассисонро барои тезонидан ва сари вақт ба анҷом расонидани корҳо тибқи нақшаи пешбинишуда муваззаф намуд. бояд гуфт ки ҳамасола бо фаро расидани мавсими гармо сатҳи оби дарёҳои мамлакат баланд шуда хавфи ба вуқӯъ пайвастани ҳолатҳои фавқулода бештар мегардад. дар сурати тақвият набахшидани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ хоҷагии халқи мамлакатро зарари зиёд таҳдид мекунад. таъкид карда шуд ки аз ҷониби давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои пешгирӣ аз ин ҳолатҳо ҷудо намудани маблағҳои зарурӣ ва ҷалби сармоя тадбирҳои муассир андешида мешавад. сипас ҳайати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Восеъ аз фаъолияти хоҷагиҳои ниҳолпарвар ва намоиши ҳунарҳои мардумиву хӯрокҳои миллӣ дидан карданд. ҳамчунин дар шаҳри Кӯлоб сарвазири мамлакат аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ шинос шуд. барои барқарор кардани фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ дар заминаи сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардонида мешавад. айни замон дар шаҳри Кӯлоб 52 коргоҳу корхонаи истеҳсолӣ фаъолият менамояд ки дар онҳо 1200 нафар аз сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин мебошанд. танҳо моҳҳои охир дар натиҷаи барқарор намудани фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии ҳудуди шаҳр беш аз 200 нафар ба шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни ироаи паём ба маҷлиси олӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакатро ҳадафи чорум эълон намуданд. дар доираи ҳадафҳои созандаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат бунёду ба кор андохтани коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ имкон фароҳам меорад ки барои расидан ба ин ҳадаф қадамҳои устувор гузошта шавад.
сарвазири мамлакат аснои шиносоӣ аз масъулон талаб намуданд ки самти фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии шаҳрро ба тавлиди маҳсулоти воридотивазкунанда ва рақобатпазир равона карда дар иҷрои корҳо масъулиятшинос бошанд то дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат нақши назаррас гузоранд. идомаи ахбор. таври агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маълумот медиҳад то 14 феврал дар ҷумҳурӣ ҳавои номусоиду ноустувор боқӣ монда дар баъзе ноҳияҳои вилоят хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ бориши бо шиддати борону барф дар назар аст. нимаи дуюми имрӯз дар шаҳри душанбе низ боришоти бо шиддати барф ба амал омада ин лаҳзаҳо идома дорад. шумо навори бешарҳи ҳамкорони моро аз ҳолати барфборӣ дар шаҳри душанбе тамошо намудед. ёдовар мешавем ки субҳи имрӯз бинобар барфрези шадид ва бениҳоят зиёд будани хавфи тармафароӣ дар асоси муқаррароти фармоиши якҷояи вазоратҳои корҳои дохилӣ ва нақлиёти мамлакат ҳаракати ҳама намуди воситаҳои нақлиёт аз километри 47 роҳи автомобилгарди душанбеи чаноқ ба самти хуҷанд ва аз километри 81 ҷониби душанбе муваққатан боздошта шуд. гузориши ҳамкорони мо аз ҳолати имрӯзаи роҳ. давоми соли равон ин маротибаи сеюм аст ки бо сабаби барфрезии шадид ва пайдарпай фаромадани тармаҳо дар асоси муқаррароти фармоиши якҷояи вазоратҳои корҳои дохилӣ ва нақлиёти мамлакат ҳаракати ҳама намуди воситаҳои нақлиёт дар қитъаҳои алоҳидаи роҳи мошингарди душанбе чаноқ муваққатан манъ карда мешавад. ёдовар мешавем ки 20 январ ва 6 феврали соли равон низ бинобар зиёд гардидани хавфи тармафароӣ ҳаракати ҳама воситаҳои нақлиёт аз километри 47 ба самти хуҷанд ва аз километри 81 ҳудуди ноҳияи айнӣ ба ҷониби шаҳри душанбе муваққатан боздошта шуда буд. боришоти шабонарӯзи охир низ боиси муваққатан манъ шудани ҳаракати ҳама намуди воситаҳои нақлиёт аз километри 47 роҳи автомобилгарди душанбе чаноқ ба самти хуҷанд ва аз километри 81 ҷониби душанбе гардид ва сарфи назар аз ҳолати пешомада бо истифода аз техникаву механизмҳои пуриқтидор роҳ аз барф тоза ва бо маводи зидди лағжиш коркар карда мешавад. ҳамчунин таъкид карда шуд ки бориши барф ва хавфи тармафароӣ асосан дар километри 48-81 роҳи мазкур беш
بیشتر است. شاهدان حال میگویند در همه خطه‌های راه دوشنبه چناق برف بسیار بوده، در بعضی مواضع بلندی آن به 1 متر میرسد. در رابطه با این از رانندگان دعوت به عمل آورده می شود که تصمیم شرکت را که از فرمایش یکجایی وزارت‌های کارهای داخلی و نقلیات مملکت منشأ گرفته است درک کنند، زیرا در حالت ضروری محدود کردن حرکت در نوبت اول به بی‌خطری رانندگان و مسافران ربط دارد. مسئولان شرکت سهامی اینوویتیو رول سولوشنز التدی میگویند ما تمام کوشش‌ها را به خرج خواهیم داد تا رفت و آمد بمانده و منظم شهروندان طریق راه اتومبیلگرد مورد نظر تامین باشد، ولی در صورت جدی و بی‌ایست بودن خوف ترمافرایی ما به هیچ وجه هوسمند نیستیم که هموطنان ما به سفر برایند، زیرا حفظ حیات آنها برایمان از دیگر عامل‌ها بالاتر و اولاتر است. در رابطه با این از شهروندان دعوت به عمل آورده می شود که مقررات مذکور را مد نظر داشته باشند. طبق اطلاع مسئولان شرکت سهامی اینوویتیو رول سولوشنز التدی در جمهوری تاجیکستان در کوتاه‌ترین فرصت راه از برف و ترمه تازه و در این مسیر حرکت همه نماد واسطه‌های نقلیات تامین کرده می شود. барномаи ахборро идома медиҳем. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Ёвон бинои нави маркази саломатии деҳаи Ширинчашма мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. Наврӯзшоҳи Азизулло ва Баҳодури Қурбон гузориш медиҳанд. минбаъд сокинони ҷамоати деҳоти Ҳасан Ҳусейни ноҳияи Ёвон аз хизматрасониҳои кӯмаки аввалияи тиббӣ дар шароити замонавӣ баҳравар мегарданд. бунёди маркази саломатии деҳаи Ширинчашма дар доираи дастгириҳои иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт. иншооти замонавӣ аз 9 ҳуҷра, аз ҷумла ҳуҷра барои гузарондани хадна, эмгузаронӣ, момодоя ва озмоишгоҳ иборат мебошад. ҳамзамон мутобиқ ба талабот таҷҳизоти замонавӣ ворид карда шудааст. таъминот бо об ва гармӣ тариқи маркази ягона сурат мегирад. баъди ифтитоҳи бинои нав маркази саломатии деҳаи Ширинчашма самти фаъолиятро барои хизматрасонӣ ба мардум васеъ намуд. اول این بنا با طور فرسوده قرار داشت. حاضر چخیلی که میبینه بنای ما با طور با حشمت ساخته شده است. ما میناداری خود را به پیشوای معظم ملت خود میرسانیم. غیر از آن که ما با بنای نو کوچیدیم، اینچنین در اینجا شرایط‌های پورای کاری، تجهیزات‌های نو، تجهیزات‌ها برای گذراندن تحلیل‌های عمومی برای بیماران، ثبت برقی دل، معاین کردن بینایش چشم، اینچنین بسیار دیگر تجهیزات‌های ضروری که برای کار و فعالیت ما ضرور بود تامین کرده شده است. бинои нави маркази саломатии деҳаи Ширинчашма бо харҷи 1 млн 200 000 сомонӣ дар заминаи дастгириҳои доимии ҳукумати мамлакат бо ҷалби сармоя бунёд ёфтааст. хизматрасонии бинои нави марказ барои зиёда аз 4000 аҳолӣ пешбинӣ шудааст. ифтитоҳи бинои нави маркази саломатӣ дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт. ҳамзамон барои хизматрасонӣ ба аҳолӣ ба маркази саломатии деҳаи Ширинчашмаи ноҳияи Ёвон мошини нави ёрии таъҷилӣ тақдим карда шуд. پولی مردمی دهه ما امروز خیلی شادیم که چنین یک بینای طبی زمانوی را برای ما تحفه نمودند. با استفاده داده شدن بینای نو با تجهیزات‌های زمانوی ما را وادار می‌سازد که برای بهداشت سلامتی مردم بیش از پیش خدمت نماییم. حاضرین مورد استفاده قرار گرفتن بینای نوی مرکز سلامتی دهه شیرینچشمه را در ادامه سیاست اجتماعی از غمخوری‌های راهبریت دولت و حکومت مملکت ارزیابی نمودند. زیاد شدن دستگیری‌ها و افزایش یافتن مبلغ‌گذاری به ساحه اجتماعی و مورد استفاده قرار گرفتن چنین انشاءات زمانوی مسئولیت کارمندان ساحه را برای مطابق با طلبات زمان با راه ماندن خدمت‌رسانی‌ها در سمت کمک اولیه طبی دوچند می‌گرداند. در ادامه روند بنیادکاری‌ها حالا در دهه بوستون و چهارمغزک ناحیه یاوان نیز بنیاد دو مؤسسه طبی دیگر ادامه دارد. نوروزشاه عزیزالله بهادر قربان، ناحیه یاوان، اخبار. در وقت سوق در دوره تطبیق برنامه‌های ملی برای پیشگیری از بیماری‌های سیروئتی چورابینی‌های ترغیباتی گذرانده می‌شوند. تشخیص‌های آزمایشی با بالا برداشتن معرفت اهالی اوید به طرز حیاتی سالم اصول ثمره‌بخش مبارزه بر ضد این گونه بیماری‌ها به حساب می‌رود. گزارش رفضلی رحمان و دلشاد یوسفی. معلومات پورا اوید به حالت واقعی گرفتاری به بیماری‌های سیروئتی چون ویروس نورسایی مسئولیت آدم و هپاتیت‌ها یکی از راه‌های پیشگیری و تبابت این بیماری‌های سیروئتی است. گذراندن تست‌های عاجلی امکان می‌دهد که حالت اپیدمیکی گرفتاری به ویروس نورسایی مسئولیت و هپاتیت‌ها معاین کرده شوند.
дар маркази пешгирӣ ва мубориза бо бемории пайдошудаи норасоии масмумияти одам дар вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳо ташхисгоҳҳо амал мекунанд. Бо истифода аз клиникаи сайёр ва автомашинаҳои муҷаҳҳаз бо дастгоҳҳо тестҳои оҷилӣ дар мавзеъҳои гуногун баргузор карда мешаванд. самараи мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ дар баробари фаъолияти марказ аз кори якҷоyии идорою сохторҳои марбута ва аҳли ҷомеа вобаста аст. Маркази пешгирӣ ва мубориза бо бемории пайдошудаи норасоии масъулияти одам дар ҳамкорӣ бо идораи ҷавонон ва варзиш, маркази тарзи ҳаёти солим ва ҷалби мутахассисон дар як қатор шаҳру ноҳияҳои вилоят бо истифода аз дармонгоҳи мобилии сайёр барои гузарондани тестҳои оҷилӣ дар мавзеъҳои серодам наздик ба ҷои кору истиқомат мусоидат намуд. гузарондани тести оҷилии махфию ройгон яке аз роҳҳои муайянкунии сироятшавӣ буда кормандони марказ ба шаҳрвандон то гузаштан аз ташхис ва баъди он оид ба сабабҳои пайдоиши бемориҳои сироятӣ пешгирӣ ва бурдани тарзи ҳаёти солим маслиҳатҳо доданд. ҳамзамон дар ҷойҳои серодам ба шаҳрвандон китобчаю варақаҳои маърифатии пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ва тарзи ҳаёти солим тақсим карда шуданд. намояндагони қишрҳои гуногуни ҷомеа бар он ақидаанд ки пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ кори якҷоyии сохторҳои давлатӣ ва аҳолӣ мебошад. имрӯз кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим бо маркази пешгирии бемориҳои пайдошудаи норасоии масъулияти одам тасмим гирифтем ки дар ноҳияи бобоҷон ғафуров аксии оиди мо тарзи ҳаёти солимро пеша мегирем гузаронем. дар инҷо ташхис бо усули тести оҷилӣ аз лоби даҳон оиди муайян намудани вируси норасоии масъулияти одам гирифта истодааст ва ҳамаи ин ташхисҳо ройгон мебошад. маркази пешгирӣ ва мубориза бо бемории пайдошудаи норасоии масъулият дар вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо идораи сохторҳои марбута, коршиносону мутахассисон, намояндагони аҳли ҷомеа бо мақсади татбиқи барномаи миллӣ оид ба муқовимат ба эпидемияи вируси норасоии масъулияти одам барои солҳои 2017-2020 дар самти гузарондани ташхисҳо ва тадбирҳои маърифатӣ чорабиниҳоро амалӣ менамоянд. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров барои пешгирӣ аз бемориҳо дар кошонаҳои ҳусон ва сарторошхонаҳо аз ҷониби маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ тадбирҳои пешгирӣ аз сироятҷобӣ амалӣ шуда, ҳамчунин дар беморхонаҳо нуқтаҳои тамизгардонӣ асбобу анҷомҳои тиббӣ ташкил карда шудааст. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. имрӯз мувофиқ ба пешрафти замон шаҳрвандон барои ороиши рӯю мӯй аз хизматрасонии кошонаҳои ҳусн аммо риоя нашудани қоидаҳои санитарӣ дар ин нуқтаҳои хизматрасонии умумӣ боиси паҳншавии бемориҳо мегардад. дар марказ ва ҷамоати деҳоти ноҳияи бобоҷон ғафуров 25 кошонаҳои ҳусн, 31 сарtaрошхонаҳо ба аҳолӣ хизмат мерасонанд ки аз рӯи низомномаи муайян гардида ин нуқтаҳои умумӣ бояд ба чунин талаботҳо ҷавобгӯ бошанд. бояд дар сартарошхонаҳо ва кошонаҳои ҳусн ҳама олатҳои корӣ сари вақт безарар гардонида шавад, маҳлулҳои хлорӣ истифода бурда шавад. кормандон аз он ҷумла кормандони кошонаҳои ҳусн сартарошхонаҳо аввал худашон аз муоинаи тиббӣ гузаранд. баъди истифодаи олатҳои кории оҳанӣ дар ин марказҳо тариқи дастгоҳҳо дар 120 дараҷа гармӣ безарар гардонида мешаванд. то давраи соли равон ин талабот дар ҳамин нуқтаҳои хизматрасонии умумии ҳудуди ноҳия ҷорӣ гардида 3 кошонаи ҳусн ва 1 сартарошхона бо қарори сартабе бинобар ҷавобгӯй набудан ба талабот то ба ҳолати меъёрӣ муҳайё кардани шароит муваққатан фаъолияташон боздошта шудааст. нисбати кормандоне ки ба талаботҳо ва қоидаҳои меъёрҳои санитарӣ риоя намекунанд, протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода баъди ҷаримабандӣ кардан агар ислоҳ нашавад фаъолияташро боз медорем то иҷроиши пешниҳодҳои дода шуда. ба иттилои мутахассисони соҳаи тиб дар сартарошхонаи кошонаҳои ҳусн риоя нагардидани қоидаҳои санитарию гигиенӣ, истифода бурдани олоти кории тамиз нагардида боиси гирифтор шудани шаҳрвандон ба бемориҳои бо хун гузаранда, паразитӣ ва бемориҳои пӯст мегардад. аз ҷониби духтурони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи бобоҷон ғафуров баҳри пешгирӣ намудан аз хатари паҳншавии бемориҳо назорат дар нуқтаҳои хизмати умумӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, дар аксари нуқтаҳои хизмати умумии ҳудуди ноҳия шароити меъёрии хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. тамококашӣ ба марги инсон оварда мерасонад. ба андешаи мутахассисони соҳаи тиб дар таркиби дуди тамоку моддаҳои заҳрноке мавҷуданд ки инсонро мубталои бемориҳои табобатнашаванда мегардонанд. зулфия раҳимзода доир ба зарари тамоку маълумоти бештар медиҳад. истифодаи тамоку на ин ки ба саломатии шахси тамокукаш, балки ба нафароне ки дар наздикии ӯ қарор доранд зарар дорад. таркиби дуди тамоку
моддаҳои заҳрнок монанди цианид, мишяк ва никотин дору мебошанд ки онро ба кислотаи цинилӣ баробар мекунанд. ин моддаҳо тани солимро ба дардҳои гуногун гирифтор мекунанд. никотин ба узвҳои асаб, ҳозима, роҳҳои нафаскашӣ, дилу рагҳои хунгард, гурда, ҷигар ва ғайра таъсири бад мерасонад. муайян карда шудааст ки тамоку метавонад сабаби зиёдшавии дараҷаи бемориҳои дилу рагҳо, дар давраи бадтари ҳаёт бемориҳои саратонӣ, махсусан саратони шуш ва зиёдшавии фавт аз бемориҳои узвҳои нафаскашӣ гардад. истифодаи тамоку миёни занон ва наврасону ҷавонон дар тамоми давлатҳои ҷаҳон нигаронкунанда арзёбӣ мегардад. бино ба маълумот 90% заноне ки ба истеъмоли тамоку даст мезананд, ҳатто дар овони ҳомиладорӣ аз ин амали номатлуб худро канор намегиранд. никотин ҷабиши ғизоро аз рӯйдаҳо суст мекунад, асаби марказиро ангезида, фишори хунро баланд, хунрагҳои маъидаро танг, нафаскаширо тез, лӯпардаҳои бронхоро ба ангезиш оварда боиси бронхити музмин, бронхитҳои обструктивӣ ва астмаи бронхиалӣ ва инкишофи тадриҷии эмфисемаи шушҳо оварда мерасонад. таъсири манфии тамоку ҳангоми ҳомиладорӣ дар давраи дохилибатнӣ метавонад эҳтимолияти мурдатаваллудкунӣ ва ё нуқсонҳои модарзодиро зиёд намояд. ҳангоми ширмакунӣ тамокукашӣ сабаби синдроми марги ногаҳонии навзод шуда метавонад. бадтар дар синни кӯдакӣ ва наврасӣ таъсири тамоку метавонад сабаби бемориҳои ҷиддӣ ва ҳатто маъюбшавии фарзандон гардад. акнун андеша намояд ки истифодаи тамоку дар байни занон чӣ қадар оқибатҳои ногувор ва хатари носолимии насли ояндаро ба миён меорад. андеша бояд кард ки истифодаи тамоку дар байни занон ба менталитет ва одобу ахлоқи тоҷикона ҳаргиз рост намеояд. аз рӯи таҳлили коршиносони байналмилалӣ дар асри 20 дар сатҳи ҷаҳон тамоку сабабгори марги беш аз 10 миллион одамон гардидааст. онҳо ба он назаранд ки агар ин тамоюл идома ёбад, ин шумора дар асри 21 метавонад ба 1 миллиард расад. ба онҳо ҳамин қадар тавсия дода метавонам ки вақти онҳо аз тамоку вобастагӣ организмашон доранд, онҳо ҳатман бояд ба духтурони нарколого муроҷиат кунанд ва аз онҳо маслиҳат гирифта аз ин одати бад даст кашанд, ба худмуолиҷакунӣ машғул нашаванд. ба хотири пешгирӣ кардани чунин оқибатҳои ногувор ва мубориза алайҳи ин амали номатлуб дар ҷумҳурии тоҷикистон низ қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку аз соли 2010, фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими муомилоти маҳсулоти тамоку аз соли 2013 ва нашри нави қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку аз соли 2018 мавриди татбиқ қарор доранд ки мақсади асосии амалишавии онҳо роҳандозӣ гардидани тарзи ҳаёти солим мебошад. муҳим аст ки ҳар нафар ба хотири солимии худ ва наздикону аҳли ҷомеа ибораи тарки одат амри маҳолро баҳона накарда як тараф гузоранд ва зиндагии солиму хушбахтонаро пеш гиранд. мавзӯи дигар бо мақсади баландбардоштани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, махсусан пиёдагардон ва коҳиш додани сатҳи садаманокӣ аз ҷониби раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ аз 10 то 20 феврал амалиёти пиёдагард гузаронида мешавад. гузориши хабарнигорони мо. ташкил ва гузарондани амалиёти пиёдагард дар қаламрави ҷумҳурӣ бо мусоидати раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар амал татбиқ мегардад ки мақсад аз баргузории чорабинии мақсаднок баланд бардоштани интизому маърифати пиёдагардон маънӣ дод мешавад. тавре аз раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ хабар доданд, амалиёти пиёдагард дар қаламрави ҷумҳурӣ аз 10 то 20 феврали соли равон доир мегардад. тавре мушоҳида мешавад, қисми зиёди иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ҳангоми гузаштан аз роҳҳои мошингард қоидаҳои пиёдагардиро риоя намекунанд. ба суоли он ки чаро шумо роҳро аз ҷои номуайян гузаштед, пиёдагардон посух доданд ки вақт надорем. бояд гуфт ки ба амал омадани ҳодисаи роҳу нақлиёт аз мову шумо вақтро тақозо намекунад. садамаи нақлиётӣ ва ё зер кардани пиёдагардон аз беаҳамиятӣ ва риоя накардани оддитарин талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба амал меояд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки фарҳанги пиёдагардӣ, махсусан фарҳанги ронандагӣ дар шаҳр бениҳоят дар сатҳи паст қарор дорад. махсусан на танҳо аз ҷониби ронандагон, балки аз ҷониби пиёдагардон низ масъалаи гузаштан аз роҳҳо, масъалаи зебоии шаҳр, тозаву озода нигоҳдории шаҳр риоя намешавад.
имрӯз ҳангоми суҳбат бо телефони мобилӣ ва гузаштан дар ин ҳангом аз рӯи роҳи пуршиддати ҳаракати нақлиёт ронандагони воситаҳои нақлиётро ба ташвиш овардааст. баъзе шаҳрвандон на танҳо роҳи мошингардро аз ҷои номуайян ва хатарнок убур мекунанд, балки ҳангоми гузаштан аз роҳ бо истифода аз имконияти телефони мобилӣ мусиқӣ гӯш мекунанд, ки дар ин ҳолат ҳатто садои бонги нақлиётро ҳам намешунаванд. дар гузаштани роҳҳо ёки дар сари чамбарак нишастан истифодабарии телефонҳои мобилӣ маън аст, чунки ин ба ягон ҳодисаҳои нохуш нақлиётӣ оварда расонда метавонад. роҳҳоро аз ҷойҳои муайяншуда гузарем. дар гузаштани роҳ истифода бурдани телефонҳои мобилӣ роҳ надиҳем. барои ман аз ҳама хоҳиш мекунам қоидаҳои ҳаракати роҳро риоя намоянд, ҳаёти худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд. мутобиқ ба талаботи роҳсозию шаҳрсозӣ тамоми шароит барои гузаштан аз роҳҳои мошингард аз қабили гузаргоҳҳои пиёдагардии рӯизаминӣ, зеризаминӣ, чарғакҳои роҳнамо, хатҳои уфуқӣ ва аломатҳои роҳ муҳайё ва таъмин аст. моро танҳо лозим меояд ки талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври ҳатмӣ риоя намуда аз худ рафтори намунавӣ ва фарҳангу маданияти баланди шаҳрнишинӣ нишон бидиҳем. дар дораи истиқбол аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи айнии вилояти Суғ бунёду навсозии 484 иншоот пешбинӣ шуда, қисми зиёди онҳо дар деҳот ба нақша гирифта шудааст, ки 196 иншооти таъиноти гуногун соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. гузориши Фарҳоди Раҳмат аз ноҳияи айнӣ. дар ноҳияи айнии вилояти Суғ ба истиқболи Наврӯзи ҷаҳонӣ ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, бунёду навсозии иншооти зиёд ба нақша гирифта шуданд, ки аз он ҷумла дар маркази ноҳия сохтмони варзишгоҳ барои 5000 ҷои нишаст, бунёди толору майдончаҳои варзишӣ, ҳавзи шиноварӣ, маҷмаи меҳмонхонаҳои нав ва дигар иншоот мебошад, ки бо мавриди истифода қарор гирифтани онҳо маркази ноҳия боз ҳам ободу зебо ва ба шаҳрвандон маркази фароғат, ҷойҳои нави корӣ ташкил мегардад. дар ҷамоати деҳоти Рарз давоми соли равон сохтмони 28 иншооти нав ба нақша гирифта шуданд, ки дар деҳот мавҷуд будани чунин биноҳо, марказҳои хизматрасонӣ зарур мебошанд ва барои бунёди чунин иншооти ҳаётан муҳим дар баробари мақомоти давлатӣ, соҳибкорону аҳолӣ низ иқдом гирифтаанд. масалан дар деҳаи Похуд сокини ҳамин деҳа Азим Шораҷабов аз ҳисоби пасандозҳои оилавӣ атрофи муассисаи таълимии рақами 7-ро деворбандӣ намуд. дар мактаби миёнаи номери 7 қишлоқи Похуд таслим гузоштем ки атрофи мактабро мустаҳкам намоем. номвои хона ва сартарошхона ва кошонаи ҳӯс сохта ба мардум хизматрасонии онро беҳтар намоем. трансформатори деҳа ки солҳои зиёд истифода мешуд, бо зиёд шудани оилаҳо имкони бо барқи баландшида таъмин намудани ҳамаи аҳолиро надошт. аз ҷониби оилаи Мирзоевҳо ва Ашуровҳо трансформаторҳои нав ки иқтидорашон 250 ва 160 киловатт мебошанд, харидорию насб гардидааст ва 400 хоҷагии деҳа бо барқ таъмин гардиданд. ин ба ободӣ пешрафти муассиса ва тамоми аҳли ҳамин диёр фоидаи калон дорад, ки норасоии барқ рафт кард шуд. имрӯзҳо дар деҳаи Рарз бо саҳми мақомоти давлатӣ кӯмаки аҳолӣ шағалпӯш намудани роҳи маркази деҳа дар масофаи 5 километр идома дорад. дар ин кори обод кардани роҳҳо техникаҳои сокинон истифода шуда корҳои тахту ҳамворгардонӣ бо кӯмаки аҳолии деҳа амалӣ мешавад. бахшида ба 30-солагии истиқлолият дар ҳудуди ҷамоат 43 адад иншоотҳо ба нақша гирифта шуда, ҳамааш аз ҳисоби соҳибкорони ҳудуди ҷамоат ва ташкилотҳое ки дар ҳудуди ҷамоат, ташкилотҳои ғайридавлатӣ ки дар ҳудуди ҷамоат кор ва фаъолият мекунанд, аз ҳисоби онҳо бошад. иқдомҳои неку ибратбахши сокинон ва соҳибкорони ноҳияи айнӣ дар бунёди мактаб, роҳу кӯпрукҳо, марказҳои хизматрасонӣ ва дигар иншоот дарак аз таваҷҷӯҳи онҳо дар ободии маҳал, маърифати баланди ватандӯстию обод намудани кишвар медиҳад. барои сазовор таҷлил намудани ҷашни байналмилалии Наврӯз ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо насби шиору овезаҳо ва тозаю сабзу хӯрамгардонии муҳити атроф омодагӣ гирифта мешавад. дар ноҳияи шаҳри Нав макони баргузории чорабиниҳои асосии ҷашни Наврӯз дар кадом сатҳ омода карда шудааст? тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. варзишгоҳи марказӣ ҷойи асосии баргузории тантанаҳои донаи Наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи шаҳри Нав ба шумор меравад, ки ташкилоту идораҳои марбута вазифадоранд қабл аз ин ҷашни бостонӣ корҳои рангу боркунӣ ва насби шиёру овезаҳоро анҷом диҳанд.
ба иттилоъ як нафар мураббӣ ки дар ин варзишгоҳ ҳозир буд ҳамзамон барои сабзиши майъсазори ҳудуди иншооти мазкур масъулон даст ба кор шудаанд. барои ободонии майдончаи вайсӣ барои иди наврӯз барои сабзгардонии майдонча мактаби варзишӣ мутаъссис шудагӣ аст. ман ҳозир мо дору шабистодем барои сабз кардани майдонча тайёри бисёр нағз рафта истодааст. барои гирду атроф обод кардани корхонаи камили ҳар сол мутассидӣ шудаанд, тайёри нағз рафта истод. нишастгоҳҳо ва намои зоҳирии варзишгоҳи марказии ноҳияи шаҳри нав ҳанӯз ҳам рангубор нашудааст ва масъулон рӯзҳои мусоиди офтобиро интизоранд. дар кӯчаҳои маркази ноҳияи шаҳри нав ҳоло ҳам аз шиёру овезаҳои тарғибкунандаи ҷашни байналмилалии наврӯз нишоне нест. мусаллам аст ки дар рӯзҳои баргузории ҷашни байналмилалии наврӯз боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ мавзеи дӯстдоштаи сокинон бахусус кӯдакон маҳсуб меёбад. боғи фарҳангӣ фароғатӣ танҳо як макони обод дорад ки ин ҳам ҷойи нишасти роҳбария дар рӯзҳои баргузории ҷашну маъракаҳост. атрофи боғро баъзе иншооти хусусӣ иҳота карда аз дастгоҳи дилхушкунандаи кӯдакону наврасон осоре нест. масъулон тасмим доранд дар кӯтоҳтарин замон хазону дарахтони ба замин хобида, роҳравҳои нообод ва ҳолати ногувори боғи фарҳангӣ фароғатиро бо баргузории иқдомҳои дастаҷамъонаи ободонӣ бартараф хоҳанд кард. ба қариби гулҳои ва оварда ҳозир қаламчаҳош оварда рӯзи шанбе агар бай бошад гулҳои ва мешинонемда ранга гулҳои садбар. дар шафати варзишгоҳи марказии ноҳияи шаҳри нав мавзеи дигаре мавҷуд аст ки дорои дарахтони ҳамеша сабзу ороишӣ ва сояафкан мебошад. роҳбарияти ноҳия азм доранд ки ин мавзеъро ободу зебо намуда ба макони сайру гашти сокинон табдил диҳанд. ҳамзамон кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳия дар қитъаҳои алоҳидаи ин боғ ба навсозии роҳрав ва атрофи он шурӯъ намуда барои сокинон шароити мусоид фароҳам меоранд. дар ҳоле ки таи солҳои охир дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободонию созандагӣ вусъат дорад, пас чаро дар ноҳияи дӯстии вилояти хатлон дар самти муҳайёсозии истироҳату фароғати сокинон дар боғи фарҳангӣ таваҷҷӯҳ кам аст, ҳолон ки аҳолии ноҳия асосан ба корҳои кишоварзӣ машғуланд ва ба истироҳату фароғат ниёз доранд. гузориши худоидоди раҷаб ва искандари саид. бояд ёдовар гардид ки ҳамарӯза тавассути воситаҳои ахбори омма аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани гӯшаҳои истироҳативу фароғатӣ ва майдончаҳои варзишиву бозии кӯдакон дар саросари мамлакат иттилоъ дода мешавад, вале аз чӣ бошад ки дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон чунин ташаббус камтар мушоҳида мегардад. боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи дӯстӣ аз соли 2018 ҳамчун боғи истироҳативу фароғатӣ барои сокинон таъсис ёфтааст, вале миёни мардум як таъбир аст ки агар оғоз хуб аст, анҷом низ хуб хоҳад буд. вале эҳсос мешавад ки вобаста ба он чизе ки мо мушоҳида кардем асл чунин нест. вобаста ба ӯ иттилоъе ки медиҳанд дар ин давра аз ҷониби масъулони марбута дар самти ободонию хӯрамгардонии ҳудуди боғ ягон тадбирандешӣ зоҳир нагардида, ҳолати кунунии боғ ҳузнангез буда таби ҳар бинандаро хира месозад. мо вақте ки талабот мегӯем як чиз дар назар гирем, дастгирии бевосита ҳамаҷониба, чунки ин як боғи фарҳангӣ, як худи бахши фарҳанг нест. ин боғи фарҳангӣ ба тамоми кулли мардуми ноҳия, хоҳ ӯ дар сохторҳои маъмурӣ кор кунад ё мақомотҳои болӣ бошад ё дигар бояд ки ҳама кас ҳама тараф ҳамаҷониба кӯшиш ба харҷ диҳанд. зимни таҳияи гузориш мушоҳида гардид ки дохили боғ пур аз партовҳои гуногун гашта, манзараи дохили он харобазореро мемонад ки гӯё аз ин макон боре ҳам касе аз масъулин гузар накарда бошанд. ҳангоме ки ин моҷароро фаҳмидан хостем, дар посух масъулин чунин ҷавобҳо доданд. имрӯза боғ боғи намунавӣ аст, ба талаботи имрӯза ҷавобгоҳ ҳаст. лекин акун нақшаву чорабиноши ки дархости худи ҳамун соҳибкорон ки буд, муаллакаи мавқеи ҳамун ҷойгиршавӣ ҳамун таҷҳизотое ки вобаста ба ҳамун насб карданай муаллакаи пешниҳод кардагин кора мумкин дар моҳи март апрел оғоз мекунад. боғ ҳозир дар ҳолати хеле ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ нест. мақсад ки дар ҷа на аттраксион я мақсад на ягон чархофалака на ягон лимпопай ҳозир соҳибкорро вобаст кардагианд ки боғи замонавӣ карда барои ба талабот ҷавобгӯ будани боғи фарҳангӣ фароғатӣ албатта дар мадди аввал дар куҷое набошем, пеш аз ҳама мо бояд ки арғунчакҳо, яъне ки чархофалакҳо, лимпопо ва дигар намуд таҷҳизотҳои яъне ки дилхушкунандае ки кулли мардум барои истироҳати фароғатӣ эҳтиёҷ доранд, ин чизҳо айни замон мавҷуд нест.
зебо шарифзода муовини раиси ноҳия мутмаин бароназар аст ки дар боғи фарҳангии фароғатии ноҳия ягон ҳолати ҳузнангез ба мушоҳида намерасад ва ҳар ҳафта дар ин нуқта тариқи ҳашар намояндагӣ аз ҳама ташкилоту муассисаҳои ноҳия ба тоза кардану мусоидгардонидани ҳолати санитарии он сафарбар мегарданд, вале ранг бину ҳол пурс. дар ягон ҳолати ҳузнангез қарор надорад, чаро ки ҳар ҳафта тибқи супориши раиси ноҳия дар боғи фарҳангии фароғатӣ шанбегиҳо гузаронда мешавад. дарахшинонӣ, гулшинонӣ рафта истодааст. 3 нафар дар ҳамун даруни боғ ҳамчун корманди боғ вай кор мекунанд. гуфта метавонед ки худи шумо аз ҳамун ҳолати боғ қай дидан кардед? аз ҳолати боғ ин ҳафтаи сипарӣ шуд. ҳар рӯз мо ҳафтаи сипарӣ шуд боғи фарҳанги фароғатӣ дида намудем. уҷа паспортов ва уҷае ки шумо паспортов мегӯед вай дар ҳудуди боғ дохил намешавад. дар ҳудуди боғ дохил намешавад. гектараш қатъи ҳамун раиси фарҳанга пирсо мешиде уҷа ди уҷа берун ай боғ ай. дар даруни боғи фарҳанги фароғатӣ ҳамин партовгоҳо мумкин нест, чунки вақте ҳамин манзили коммуналӣ ва мисол якта мошини техникӣ ҳам хизматрасонӣ дора, ҳамун вақт намеёва. мо ҷамъгир кардем, мегем шона мо вода маблағ ворид мекунем. во ҳар як 2 мода 3 мода миян як маротиба ҷамъгир ки кардем гирифта мебаранд. аз тамоми ташкилоти муассисаҳои ноҳия баҳри ободонӣ, баҳри тоза намудани омода намудан ба талабот ҷавобгӯ намудан ба ҳашари умумӣ даъват карда накурд, то ки имрӯз ин гирду атрофи боғи фарҳангиро ба як намуди шакли боғи фарҳангӣ дароварда шаванд. як ман не тамоми роҳбарои ноҳия боғам медонанд ҳолат ча шанбегиҳо гузаронда шави тозагӣ рафта истодааст. вобаста ба боғ ягон мушкилот нест. ба нақша гирифта шуда сохтмони капиталиш соли 2020 ба охир мерасад. албатта ободонию хӯромии ҳар гӯша аз масъулияту маданияти масъулину сокинонаш вобастагӣ дорад. ҳолати ҷамъ гардидани тӯдаҳои партов дар ҳар гӯшаи ин маркази фарҳангӣ агар аз як ҷониб маданияту масъулияти паси сокинонро собит намояд, аз ҷониби дигар бепарвогию хунукназарии бахшҳои марбутаро исбот менамоянд. бахсус корхонаи фаръии манзилию коммуналӣ, маркази назорати санитарию эпидемиологӣ, бахши ҳифзи муҳити зист ва дар маҷмӯъ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи дӯстӣ гӯё аз чунин вазъ бехабаранд онро нодида мегиранд. шояд ин усули ҷадиди муҳайёсозии шароити истироҳату фароғат дар ноҳияи дӯстӣ бошад. ҳолати санитарии эпидемиологӣ боғи ноҳияи дӯстӣ айни ҳол дар ҳолати қаноатбахши санитарӣ аст. соли гузашта агар ин сол навсар шуд, гузашта сол бо супориши раиси ноҳия ҳашари дастаҷамъона ташкил карда буданд. мо сокинони ин диёр ин маҳалла ҳамаша гуфтагӣ ҳастем. чандин маротиба дар ин бобат суҳбатам кардем. солҳои гузашта буд ба худи раиси ноҳия, ба худи ҳифзи муҳити зист мактуб карда будем. дар асоси мактуб албатта онҳоро барои ҷарима кашида буданд. сокинони ҳамин деҳаро мегем ки напартоям инҷа мусор напартоем, бо мепартоянд. ҳамин қа мекунем шавакӣ мепартоянд. тавре сокинони дер боз ташнаи истироҳату фароғат ки чунин шароитҳоро танҳо тавассути оинаи нилгул мебинанд, аз чунин вазъи ҳол изҳори таассуф карда умедбарон доранд ки шояд дар ноҳияи дӯстӣ низ чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар таваҷҷӯҳи масъулин ба ин самт зоҳир мегардаду дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон онро мутобиқ ба талаботи замон мегардонанд. ҳамин боғи мо бояд чархуфалак дошта бошад, чизои бозикунӣ барои кӯдакон бошад, лекин нест. дар ҳамин ҷо дар боғи фарҳангӣ фароғати ноҳия 520 ҳолои сояфкана арчай ана воиди кориш ҳозир аз ҳисоби бахши фарҳанг 3 боғбон дорум дар ҳамин ҷо. 3 боғбон дар ҳамин ҷо тоза мекунанд гирду атрофи боға. мақсад нам тави ниҳолоро тоза мекунанд, ҷубурро тоза мекунанд. ҳамҷо ҳозир тоза карда омадааст. роҳбарият ҳар рӯз мефарма, мо мерем территория мо убурка мекунем. неки оли ба ин тараф расидагӣ нестем, оли тарафи дуруни боғи фарҳангинда мо тоза карда истем. қобили зикр аст ки аз роҳи марказии ноҳияи дӯстӣ ки ин боғи фарҳангӣ дар шафати он ҷойгир аст, меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ барои боздид аз ёдгорҳои таърихиву сайёҳӣ бахсус мақбараи имом Зайналобидин ва мамнунгоҳи нодири бешаи Палангон мегузоранд, шояд таваҷҷӯҳашонро ин мавзеъ ҷалб намояд. баъди дидани чунин ҳолати хароба аз ин макон чӣ таъссурот мебардошта бошанд? ин суолро масъулин боре ҳам ба худ дода бошанд? номаълум. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи дӯстӣ.
با استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و تجلیل سزاوار نوروز بین المللی در شهر باختر باغ مرکزی فرهنگ و فراغتی و دیگر میدان و گلگشت‌ها تجدید و نوسازی کرده می‌شوند. گزارش عبدالرزاق عزیز و زبیدالله قادر. طبق نقشه چورابینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر باختر باغ مرکزی شهر تجدید و از نوسازی کرده می شود. در آبادانی و به طور زمانوی تهیه کردن حدود انشاءات فرهنگی اداره ساختمان اساسی شهر باختر وابسته کرده شده است. با کمک صاحبکاران وطنی تصمیم دارند که تا جشن نوروز بین المللی باغ فرهنگ و فراغتی را به موضع پسندیده ساکنان و مهمانان شهر باختر تبدیل دهند. کارهای آبادانی به نقشه‌گیری نصب اتراکسیون و دیگر بازی‌های دلخوشی، بنیاد راهروهای مساحت باغ، سبز و خرمگردانی و گلزارکنی باغ مذکور با مرام جریان دارد. علاقه از باغ ملی جمهوری تاجیکستان نهال‌های آرایشی و سایه‌افکنی زیبا آورده شده، سبز و خرمگردانی در اینجا تامین کرده خواهد شد. در اساس لایحه جدید صاحبکاران در باغ فراغتی به نام مورچایف نامگوی زیاد تجهیزات و بازی‌های دلخوش کننده را آورده روزهای نزدیک به وصل و نصب آن آغاز می‌کنند. با همین مانند کارهای آبادانی و سبزگردانی در دیگر میدان و گلگشت‌های حدود شهر باختر با مرام ادامه دارد. در زمانوی گردیدن کوچه و خیابان‌های شهر باختر کارمندان کارخانه واحد دولتی به قیدگیری مال و ملک منقول، کارخانه دولتی فرعی آب تامین‌کنی و کوریزی، بخش جوانان و ورزش، اداره ساختمان اساسی و صاحبکاران وطنی سهمگذاری می‌کنند. در اساس یک طرح معاصر صحن همه بناهای بلندآشانه استقامتی با نقطه‌های خرد دلخوشی و فراغتی تبدیل داده می‌شوند. زیاده از 1,500 گل‌های آرایشی صدبرگ شنونده درختان را سفید کرده باغی که به ما وابسته شده است هر روز شنبه می‌گذرانیم و برای جشن‌های در پیش ایستاده آمادگی خود را دیده ایستادیم. روشننمایی و بنیاد فواره‌های خرد و بزرگ در انشاءات ساخته شونده در نظر داشته شده است. همزمان بنیاد چایخانه ملی را طراحی کردند که با لایحه معاصر قامت افروخته در آینده از موضع پسندیده ساکنان و مهمانان مرکز ولایت ختلان خواهد بود. میدان و گلگشتی که امروز تراوت بخش گردانیده می‌شوند به تشکیلات و مؤسسه‌های شهری وابسته کرده شدند که دوام سالها آبادانی، سبزش گل و میسزار و درختان آرایشی آن را تحت نظارت قرار می‌دهند. در شهر وحدت با اشتراک 600 نفر زنان و دختران از 120 مؤسسه تعلیمی آزمون جمهوریوی چکمه گیسو برگزار گردید. گزارش محمد علی عبدالکریم از شهر وحدت. برگزاری فستیوال چکمه گیسو با شرکت فعالانه خوانندگان زیاده از 120 مؤسسه‌های تعلیمی و 17 مؤسسه‌های تا مکتبی ریاست معارف شهر وحدت پیش از آغاز فستیوال با ابتکار کارمندان ریاست معارف شهر، خوانندگان و تربیتگیرندگان مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی شهر در تالار زیبای و برهوای تازه بنیاد مؤسسه تعلیمی رقم 71 دستاورد و آفریده‌های نسل نورس و نمایش هنرهای مردمی به معرض گذاشته شد. کارمندان ریاست معارف شهر وحدت سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی را بهترین وسیله برای از نو احیا گردیدن هنرهای ملی ارزیابی کردند. مقصد از برگزار نمودن این فستیوال چکمه گیسو ترغیب و تشویق عنعنه‌های ملی، احیای هنرهای مردمی و بلند برداشتن مقام و منزلت سر و لباس ملی می باشد. توسط گذراندن این گونه چورابینی‌ها در بین دختران مؤسسه‌های تعلیمی ما می توانیم خوانندگان را در روحیه خویشتن‌شناسی، خودآگاهی، زیباپرستی تربیت نماییم. مقصد از تشکیل و برگزاری فستیوال چکمه گیسو رو آوردن به احیای هنرهای مردمی و ترغیب فرهنگ پرقنوات ملی مردمی تاجیک محسوب می‌یابد. با مقصد تقویت معرفی سر و لباس ملی، آرایش و پرورش موی، هنر والای مشاطه‌ها و با این وسیله در دایره رسم و آیین‌های ملی ترغیب و تشویق مراسم عنعنوی عروس براران، موی بافی و زلف‌اندازی، جمالک بندی و کاکل بافی و نمایش گیسوی دراز، سرود و رقص، ترانه‌های مردمی به دهخانه خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر وحدت اشتراک کرده مهارت پرورش نمونه زیبایی بانوان را با ذوق خاصه به نمایش گذاشتند.
دایر برگزار نمودن فستیوال چکمه گیسو با اشتراک زیاده از 600 نفر تربیتگیرندگان و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ریاست معارف شهر وحدت بیانگر آن است که آنها هنر والای سرایندگی و رقاصی ترانه‌گویی، بدیهه‌خوانی و رسم و آیین گذشته مردمی را خوب ازبر کردند. محمد علی عبدالکریم شکرالله نورالله از شهر وحدت برای برنامه اطلاعاتی اخبار. дар ноҳияи рашт тадбирҳои зарурӣ барои гузарониндани ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар соли 2020 амалӣ гардида истодааст. аз ҷумла дар шаҳраки ғарм ва деҳаи навобод рақамгузории маҳаллаҳо оғоз гардид. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи рашт. ин маъракаи муҳим асосан дар доираи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои барӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 амалӣ мегардад. ин аст ки ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани қарори пешбинишуда кормандони шуъбаи агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт дар ҳамкорӣ бо дигар сохторҳо як қатор тадбирҳои муҳиму саривақтиро роҳандозӣ намуда истоданд. аз ҷумла барои давраи гузарониндани ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ноҳияи Рашт дар соли 2020 аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҳайати комиссияи ноҳиявӣ ташкил гардида нақшаи корҳо пурра муайян шудааст. дар ин замина барои ба тартиб даровардани номгӯии кӯчаҳо, рақамгузории маҳалҳои шаҳрӣ ва хонаҳои истиқоматӣ дар ҷаласаи комиссияи давлатии мусоидати ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил кумитаи идораи замин ва корхонаи фаръии давлатии ба рӯйхатгирӣ вазифадор шудааст ки ҳамаи кӯча ва хонаҳои истиқоматӣ бо лавҳаю рақамгузорӣ таъмин карда шаванд. давраи тайёрӣ ва гузарониндани ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар соли 2020 дар ноҳия оғоз гардида корҳои омодагӣ ва тарғиботӣ дар байни аҳолӣ ба роҳ монда шудааст. давраи тайёрӣ ба гузарониндани ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар соли 2020 дар ноҳияи Рашт аллакай оғоз гардида корҳои омодагӣ аз қабили пурра ба ҳисобгирии аҳолии ҷамоатҳои шаҳраку деҳот аз рӯи дафтарчаҳои хоҷагӣ аниқ шуда шахсони вобаста шуда дар муҳлати пешбинишуда корҳоро анҷом медиҳанд. дар ин замина нақшаи ҷойгиришавии ҷамоатҳои шаҳраку деҳот тартиб дода шудааст ки ин тадбир барои фаъолияти бонизоми ҳайати комиссия ҷиҳати гузарониндани ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил мусоидат хоҳад кард. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. дар арафаи 26-мин солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон як гурӯҳ сокинони шаҳри Хоруқ ба дидору мулоқоти фарзандони худ ки дар қисмҳои низомии шаҳри Душанбе хизмати ҳарбиро адо менамоянд омада бо шароити хизмати сарбозон аз наздик шинос шуданд. гузориши Тоҷинисои Файзуллобек. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат барои ҳар як ҷавони баору номуси ватан шарафу мардонагӣ буда аз садоқату муҳаббати ҳар як ҷавонмард нисбати ватан модар гувоҳӣ медиҳад. таъкид бояд кард ки имрӯзҳо ҷавонони зиёде аз шаҳру навоии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар қисмҳои низомии пойтахти кишвар шаҳри Душанбе адои хизмати ватан модар намуда истоданд. имсол дар арафаи ҷашнгирӣ яке аз саҳнаҳои муҳими таърихӣ рӯзи артиши миллӣ 16 нафар аз сокинони шаҳри Хоруқ ба қисмҳои низомии шаҳри Душанбе раҳсипор гардида бо шароит ва буду боши фарзандони худ аз наздик шинос гардиданд. бояд гуфт ки дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дар тамоми қисмҳои ҳарбии кишвар барои афсарону сарбозон хизмати содиқонаи онҳо бари ҳимояи марзу буми ватан тамоми имконияту шароитҳои лозимӣ муҳайё гардиданд. ман сарбоз қаторӣ Бахталиев Абдурахмон Содиқҷонович аз шаҳри Хоруқ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ами 4 моҳшо дар 4 маркази таълимии вазорат мудофиа хизмат карда истодам. шароитҳо дар самти баландтарин бо хоҳиши худам хизмат омадам ва бо сари баланд хизмата буд мекунам. طبق اطلاع کمیساریت حربی ولایت مختار کوهستان بدخشان نقشه دعوت بهاری جوانپسران به صف ارتش ملی در شهر خروق 160% اجرا گردید و جوانان به آر و ناموس شهر خروق امروز در این قسم‌های نظامی ادای خدمت دارند. والدان سربازان از قسم‌های اربی 07033 و قسم نظامی 0810 شهر دوشنبه دیدن نموده
با فرزندان خود از نزدیک صحبت کردند. طبق نقشه کمیسریات حربی ولایت مختار کوهستان بدخشان، عیادت سربازان در قسم‌های دیگر نظامی قلمرو جمهوری تاجیکستان به راه مانده می شود و والدین سربازان در آینده می توانند با رفت خدمت سربازی فرزندانشان از نزدیک آشنایی پیدا نمایند. بعد ادای خدمت وطن مادر، جوان پسران از امکانیت‌های زیاد برای من بعد کار کردن در صف قوه‌های مسلح و دیگر ساختارهای نظامی برخوردار خواهند گشت. بینندگان ارجمند، در همینجا برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. خیر، سلامت باشید.